шояд ки ҳамин видеои барои баъзеҳо чӣ хел бугум як видеои беақлияе. ман медонам ҳамин танаву маълумати ҳамин одамонро камтар мекуша. барои ҳамин бигем қасам ба Аллоҳ, қасам ба Аллоҳ, ман аз ҳамин вазъият бибурам. ман Аллоҳӣ дорам ки иншоалло агар ҳамун соҳибкора фармон битад, тамоми ҳамун боигариша дар кор боша, ман дамета бигем ҳамаи блогерои ҳамин бародарое ки блогери тоҷикан, ҳамашон обуна шудагӣ тамошо мекунам. просто дар ҳамин вазъият мебинем кадомаш мо дастгирӣ мекуна, видеои моро бигем паҳн мекуна. ахир дар ин сон фикр кардам, гуфтам якумаш ки барои фарзандам ҳар чизе боша ман мекунам. ассалому алайкум бародаро, мардами сарбаланди тоҷикам. бародарҷоно, ҳамин наворе ки шумо тамошо дорен, барои кардани ҳамин навор ман рости гап дар ҷои кор 8 соати вақти корӣ доштам. дар ҳамун 8 соати вақти корим ман фикр кардам ки оё ҳамин видеоро ман бикунам ё ки не. аллоҳ шоҳидай, 8 соат дар ҷои кор фикр кардам ки ҳамин ман бикунам ё ки накунам ҳамин видеоро. не ки ахир да бигем сари мақсад омадам. ин навори ман асосан барои бародарое ки соҳибкоран, барои амвоан хоҳиш мекунам ҳамин навори маро то охира тамошо кунен. ман медонам ки тӯли 1.5 сол зиёд шид, қариб 10 сол мешавад. ман уже баъзеҳоро шояд ҳамин гапҳо дилшона гирифтам. мегӯм илтимос на апаҷона ёрдам кунен, на холаҷона ёрдам кунен, на якаҷона ёрдам кунен. мақсад ҳамин зуборӯйкунӣ дилтона шояд гирифтагиам баъзетона, не ки илтимос ҳамин дар ин момент чӣ хел медонен ман дар ҷо қарор дорам, дар чӣ вазъиятам. аксариятат медонед, шояд баъзеҳотон бори аввал мара дидестен. дар ҳамин қариб 10 соли мешавад фаъолият мекунем ютубда. шояд ки баъзет якум бор мебинен. ман гуфтаниём барои мардуми соҳибкорай. дар ин ҳолате ки ман ҳастам, ин ҳамира мегӯм ки ҳатто ба душманам ин рӯза Аллоҳ ҳеҷ вақт наёрад. баъд ҳамун бародарое ки блогеран машҳурай бигем ки мисол ман бигем ҳамаи блогерои ҳамин бародарое ки блогери тоҷикан, ҳамашон обуна шудагӣ тамошо мекунам. просто дар ҳамин вазъият мебинем кадомаш мо дастгирӣ мекуна, видеои моро бигем паҳн мекуна. бародаро, аллоҳ шоҳидай, гуфти гапҳо ки худованд ҳар як каса медонад. ман барои ҳамин бо мегӯм, барои видеора кардан 8 соат фикр кардам ки бикунам ё не. ман як истодам, гуфтам биё бобоҷон беҳуда накун ҳамин видеора, просто бигем чӣ хел бифаҳмонам, ҳамин корот результат наметавад, просто ҳамин гап чапш зиёд мешавад. агар заҳри моро одама дар ним соат бикуша, лишна мара бигем танаи мардум дар 10 дақиқа мекуша. ганда баъд мебинем як кас мара миннат куна, тана куна. мисол оз ман мегӯм ира ки аллоҳ шоҳидай бародаро, ман дар ягон суми шумо дар кор нест. фақат хосае барои Аллоҳ дар ҳаққи духтарчаи ман дуо кунед. ин ҳамиш барои мара миллион места. ман фақат гуфтаним дар соҳибкорҳои ози ишани мегӯм, шумо фақат аз шумо як дуо, дига ягон чӣ не. ман дар ягон кас ман карта намемонам. ман ягон карта намемонам. ман на ягон кас қарздорам бародаро, на ягон чӣ. просто дар ҳаққам дуо кунед ки дар ҳаққи духтарчаи ман ки бигем 6 моҳара буд мекуна, 7 моҳа медроя. рости гап духтари калоним ана бигем ҳамин як бемор шид, черебноӣ гуфтан, ҳамин хеле як бемор шид. хай гарчанде масрафи калонам ка бошам, аллоҳ шоҳидай, ман ба дига ниятҳои чӣ омадам, хай Аллоҳ ҳар мусибата ба сари ҳар кас оварданаш мумкин е. Аллоҳ ба ҳамара шояд
میوره چیزورا دختری کلونی مازش گره خراستی گپ خی ایس با اویلام بگم اویلام دانشجو کالج طبی میخونه این سال ختم کننده بگم در زندگی مصرف کلان دارم والله قسم اینه الله شایده ما از میخوام برم تاجیکستان ما 1 سال 2 ماه شده امی ترکیه قرار دارم 1 سال 2 ماه بگم وقتی که دیم فرزندم خبری خشا فهمیدم که الکه دیم فرزند انشالله صاحب دیم فرزند میشم راستی دیگه ما گفتم 8 ماه و 9 ماه دیگه ما چیکار میکنم در تاجیکستان بکار راست دیگه ترکیه اومدم گفتم به شوا بعد میرم انشالله خی اومدم دیگه زنم استودنت ایستبون او دخترچم ازش گره کلونی دخترم 1 سال و 9 ماه هم تری شدگی خلاصه که او را لیچنی کردیم با ایست دگاوری زنم خی امی رسخود دیگه نتونستم رفته اوزی فقط خواهیش ما امی ای که ما میدونم برادرای صاحبکار خود مونده به حد بسیار ما الله شاهد یگان تد نه خانه طلب میکنم نه یگان تد ماشین طلب هیچی نه فقط در امی حالت مرا همچون یک دادرتون من نمیگم که مرا نه قسم بتین که لیچنی کنم دختر من قرض قوالا میکنم گفتی گپو من قرض میکنم لیچنیش میکنم من روز چه بگم داج راه کیروی ندارم برام مردکی گپ ندارم والله قسم معاش من همین 2 روز پیش گرفتم همه شرایطم برای دخترچم از دخترچم دامو چی از کو نفس میتم پانی اوج تمام کگی مالی فرزند نمی دیمیم که بیماره من ندیدم فرزند من والله قسم دختر مالی ندیدم تماما ندیدم او دختری کلونی بگم یکمگی دخترم 5-6 ماه بودک ما داگ بود که اومدم این اوز دادا میگه گپ میزنه بگم قریب 2 ساله شده سه من ندیدم دخترچم 1 ساله و 8 ماه 9 ماه هم تریه من دخترچم ندیدم اینا این دیمگی من واپشه ندیدم بگه همین خبر خشش شنویدم دیگه اومدم گفتم 8-9 ماه اوجا گفتنی ما بعد امیه برادرها که والله قسم شب و روز فکر راستیگه دوشنبه بردیمش همین دیم دختر ما خیلی یکم دختر ما الحمدلله ساز شد بعدی لیچنیوش الحمدلله ساز شد وزی خیلی بهتره این دیمگی دختر ما یعنی سر در کیسته میگن چی میگن ما او قناه میفهم کیسته با فکرم هم خیلیش میگن هم بعد برانخوشه هم تری نفس میکشه خر میکنه خلاصه که به حد وزمین های در جنامی طرفی دیلشه گفتن شکوفش کردن خلاصه همی شیره با زوم قطی میتنش حالی او را دیدم الله شاهده که قینه ای را صبر کردن قینه ما با میگم ما صاحب کارو را مثال ما یکا را نمیگم که مرا یاردم ممکنه که چی فقط کدامید که صاحب کاروی که میتونین اگر فقط ما در مثال ما نمیگم که ما در لقمه تیار بتیم پروست مرا دستگیری کنین خیلی که یک لقمه را در یک لسنیچه دراز بالا شده میمونی و میگوی ببرو امرو بگی امی خیلی من میخوام که فقط مرا دستگیری که مثال یگان آشخونه خیلی پیش وقت آشخونه داشتم بعضی هاتون میدونین داشتم پروست یک آشخونه باشه یگان چی چند قسمی صرف میکنه به خواست الله ما در قرض پروست خیلی نه ما در قرض که ما با او خاطر میگم از این ما پگه در قرض میکنم بلیط میگیرم میرم تاجیکستان قرض میکنم دختر ما لیچنی میکنم دلش چیکار میکنم برادرو دختر ما توبت کردن در کار او 800 سوم 1000 سومی که معاش میگیری بگذار 1200 1500 تاجیکستان در معاش میگیرم او داج یک امو اوکالی که میگیری خودش چند قسم است امو یک ماه کار میکنی یک اوکالش دنا میرسونه خلاصه دوشنبه در بردیمش استقلال ده الحمدلله یک سوز شد جوابش دادن خونه در رفته با امو خیلی که بود با یک امو خیلی شگنه سوز شده بود از باشه در شهر بختر قرار داره الله پدر مادرش نگهبان باشه امی اویلم که بیچاره شب روز والله دیلم میسوزه اویلم در امو جای اکازی کانیکولا تو چندم یکی
шабрӯз хоб нарафта дар болои сари фарзанд ман дар худам лаънат гуфтаистам ки гуфти гапҳо ман нестам дар ҳамин ҳолат. аввалш ки алҳамдулиллоҳ дар ин рӯзои пастӣ фақат падару модарам алҳамдулиллоҳ дар бар маед, фарзандои падарам дар бар маед. Не ки ман бидонам ки падари ман бой бошад ки ман бепарвози кора партон бирам. хай кадоме ки маро мешиноса вазъияти зиндагӣ маро хуб медонад. ман фикр мекунам ҳамин зиндагӣ як ҳаёт ҳамин тамоман аллоҳ шоҳиде ман навша будам чил меган ҳамин навшаида ҳамтарин буд нашида ма коркунӣ бурумагиям. ман ширини ҳаёта надидам ай пиштин ҳамтари ғарибӣ ва ай ҳамтари чизо. хай ака ба ҳама шукр ман бидонам дар Тоҷикистон як маоши хубам битан валлои қасам ҳамин пага саҳар ман билет мегирам мерам. Не ки фарзандам дар ин ҳолат ай намедонам чӣ кор кунам. ягон соҳибкоре боша ки бигайна додар бобоҷон биё ина ман мақсад ки кӯмакат мекунам ин ҳамин фалон ман аюдаи бигем магазини точкаи либосфурӯшӣ боша ошхона боша ҳамин любой соҳаи тиҷората ба хости аъло ай худам 100% боварӣ дорам. ё ин ки боша ягон тиҷораткоре ки мақсад ягон касе боша ки ягон точка дора аюдаи пешбариш намебироя ман да биспораш ман ҳеҷ кор накунам ман ҳамуҷара пеш мебарам ягон суми хишру мисол ҳар моҳ маош ворӣ метимаш точкашам ман пеш мебарам ки ягон сум бо мегум ки ба ӯ 1000 сум 800 сум ма ҳечи када наметонам. квартираи худаш 2-3 сомон места. намедонам бародаро аллоҳ шоҳида мегум ку 8 соат барои ҳамин чиз фикр кардам видеоро бикунам накунам. ахир дар ин сон фикр кардам гуфтам якумаш ки барои фарзандам ҳар чизе боша ман мекунам. роста намехоҳам баъд натари танад мекунанд агар не ҳамун одам на кас ҳами хубира баъд мега этра нао тиҷораткори одам кард эйнатай барои ҳамин ман гуфтаистам ман дар қарз бига додар ина амурамни ин хел не ки баъд ямо пас ёдамо пас бига ки ин ҳамин қасумай битем. хай вазъияти мара мефаҳмам мисол ҳамин шароитам хуб шид аввал ҳаракат мекунам суми ҳамун соҳибкора битам. аввал дар кор боша имзо чизи дар кор боша ман айбари ҷоном мегзарам не ки ман дар саломатии фарзандам дар корай. охир ман чӣ кор кунам ман дар оҷа нестам ӯ оилаи ман чӣ кор карда метавона духтари ёша ҳечира намефаҳмад то ман набошам бо ман рафта наметавонам. мо аз ина бо мегум қарз мекунам мерам ман ягон проблема нест ман қарз мекунам билет мегирам мерам қарз мекунам барои саломатии духтарам чи ай банк боша ай киҷое набоша не ки ман наметавонам мисол карта монам бародаро мара кӯмак кунед чунки ман тани сиҳат солим дорам ман ин чиз дар ҳеҷ вақт виҷдони ман иҷозат наметаҳад ин кора кунам. фақат ман ҳамин қадр метавонам ай бародарои соҳибкорам хоҳиш кунам ки дар ҳамин положение мара дастгирӣ кунед. ҳамин бародарое ки блогерани тамошои бини бисёр дорам мебинем ку дар ин положение ки ман ҳастам дарди мара худам медонам аллоҳ мебинем кадомаш дар бари мо ай гуфти гапҳо хай мебинем ку агар ягон нафар пайдо шава ягон соҳибкор иншоалло дар номи аллоҳ бомирам ҳамин дига як рӯз наместам ман беҳади баъд бигем падару модар гуфтаистай бихе биё фарзандта ақаллан як бор бибин уже духтуро гуфтае ки аллоҳ худаш медонад гарантӣ надодаанд аки ягон касалиро гарантӣ дода намешавад не ки худамам даже наметавонам гуфта мара хонагиҳо гуфтаистанд биё фарзандта бибин гуфтаистанд ганда вазъиятш безебай дилшон намешавад мара темболи ки ман дар переживат кардан мумкин аст аз ҳисоби дилам ман дар мумкин аст переживат кардан ман медонам духтарам конкретни вазминаи ман дар фақат ҳамин меган ҳои сӯсо дил мачкадестанд медонам ки ман дар переживат мумкин аст не ки аллоҳ шоҳидай даже намедонам чӣ хурдестам чӣ кор кардестам ҳамин ранги 8 соат кор дарем ба аллоҳ қасам фикр мекунам ки рӯҳи ман ҳамиҷа даи худам тамоман дар Тоҷикистонам. ай аллоҳ хай ака мегум ку ин чизе ки дар сари ман аллоҳ ба душманам даже наёра оли бо наздикома рафиқову наи бародарое ки мара тамошо дора як тараф ҳатто ба душманам наёра. ман медонам бародаро
бо мегум ки баъзе нафаре ҳастанд ки шояд ки дилша гирифтам ҳами гапҳое ки бародарои видеои хайриявӣ қариб 2 сол шид видео мекунем, иша ёрдам кунен, ай барои Аллоҳ иша ёрдам кунен, аллакай дилтон ҳами гапҳои ма гирифта боша. Не ки бо мегум ки ма картанам, ма да ягон сум ма ҳоли муҳоҷирора медонам худам ки муҳоҷират даем. Аммо бечора ҳамни фарзанд шояд ки гуфти гапҳоя либоси ғавс надора бечора. Заҳмат кашидесай. Просто мара ягон соҳибкор мара қарз бигем спонсорӣ куна ки ма алҳамдулилло дорам ҳами чира ки чи ошхона боша, чи ягон точкаи либоса боша, ё ин ки боша ягон нафаре ки ягон сех дора, ягон сехи мебелаю, сехи чизе ки боша, ягон чӣ дошта боша, ҳамчун реклами бигем реклама, барои реклама. Мақсад ки вақти холигӣ ма бисёртар боша ки пеши духтарам рафта битонам озод. Фақат ҳами реклама ма боварӣ дорам ба хости Аллоҳ, чи Инстаграм, ТикТок, Ютуб, ман ҳамун тиҷорати ҳамро ба хости Аллоҳ ба намтаи сатҳи боло мебарам. Ин ҳами ҷавоб мегум иншааллоҳ. Боша ин хеле қатъи ягон маоши хуб бига, ма ҳар рӯз кори мекунам, як навор рекламаи ҳами беҳтарин, ҳар рӯз корам ҳами реклама кардана, чи ба филмҳои тарбиявӣ боша. Хайма мақсад ки ана актёрӣ тамом кардем, алҳамдулилло диплом дорам, метавонам ки филмҳои кӯтоҳи тарбиявӣ дар ҳамун давоми кино реклама кунем кам-кам. Мақсад ки ҳаракат кунам, ҳар рӯз рекламаш кунам, не ки вақти холигӣ ма бисёртар боша ки пеши фарзандам рафта битонам. Вазъият чи беҳад безебаи Аллоҳ шоҳидай. Такрор ба такрор мегум, ма карта намемонам, ягон кас ягон дирамам напартояд. Ма алҳамдулилло қарзи қавола мекунам, сарма дар санг мезанам, виҷдонам намевардора ба худо қасам бигум ёрдамам кунед, наи қасам ёрдамам кунед. Ма чанд қай то ҳамин рӯза дар духтари калонимам даишам чанд қай масраф кардам, далши мекунам, рум намешава. Гарчанде ки падару модарам, фарзандои падарам ҳамаш табармай, алҳамдулилло, чи акам бошад, чи дига фарзандои падарам. Неки хай акамам бечора 4 фарзанд дора, пай зиндагӣ ила зиндагиша пеш мебара. Хай падари мара кадоми бишноса, худаш медона ки падари ма дар чӣ ҳолаи шароити зиндагиш. Дар момент зану фарзанди мара падарам мехӯрона, ма чӣ дурӯғ бигӯм? Зану фарзанди мара падарам хӯрондасай. Ма фақат хондани зан ма успед мекунам. ҳарди духтаром шири қоқи магазинӣ мехӯранд, памперс дигаву дига, фақат амёра таъмин мекунам. Оли ман дар хона як қопор нагирифтам. Аки бисёре гап бигум, бо мегум Аллоҳ шоҳидай бародаро, намедонам дигар чӣ гуфтан, ман намедонам. Шояд ки баъзе танаву маълумат кунад ки шумо блогеро ҳаматон айтали, хоҳиш мекунам дар ҳамин вазъиятам ягон гапи лишни дар кор нестай бародаро. Просто дар ҳаққи фарзанди ма, духтари ма дуо ку, амиш ма да басай. Шояд ки то ёши надори зану фарзанд, шояд ки Аллоҳ тура оянда да фарзандат бита, баъд ба қадри ин чизо бирасива. Ма Аллоҳ шоҳида даже тайёрам ки амиш шава ма ҷонма дар ҳамун фарзандам метам, таваккали худам ба худо. Темболи ма фарзанд оли ба даст нагирифтам, ман надидам фарзандма. иш беҳад дарди сахта. Ма духтар маяд шава, ман то вақте ҳастам худма намебахшам, барои 2 сум пули ҳаром шида омадам фарзанд як бор падарша надид. гап бисёре бародаро, мақсади мара фаҳмиден. хоҳиш мекунам якдонаи лайк монае ки ҳамин видеои ма дар ҳамун соҳибкоро бираста, як комменти хуб бинависонед ки ҳамин видео паҳн шава, ҳамун бародари соҳибкор мара бинава. хосае барои Аллоҳ дар ҳамин ҳолат мара дастгирӣ кунад. қасам ба Аллоҳ, ма ҳамин вазъият бибуром, бигем ҳамин тиҷоратам пеш бирава, камакак қоматам рост шава, ғайре ки ма суми ӯра дирам ба зиёдтиш метам. любое время ҳамчун фарзанди падарам, любое время дар барашам валлои қасам, любое время, любой хизмат шида. агар Аллоҳ мара ба чӣ боло бибара, баъди ҳамун тиҷорате ки ма сар мекунам, агар ҳамун ҳолат дар як тиҷораткори номӣ ки бошам, бига бобоҷон бира
агароти мара пебол ки аллоҳ шоҳида ман мерам ба хотири фарзанд ман мерам агароти ҳамура пебол мекунам. Ман дами момент ку бо мегум ки мара просто хайрам накунен, просто мара я дастгирӣ кунен. Ами талант меган, истеъдод меган, ами чиза ман дорам тиҷората 100% иншоаллоҳ реклама каданшани монтажои хуб хати ҳамаша дорам. Просто ами спонсор надорам, я суми соз надорам ами кора ман сар кунам. ами қа хостам сум ҷамъ кунам, насибам нашидохт чӣ кор кунам. иншоаллоҳ ман бовар дорам я ҳаёти олада намерам. иншоаллоҳ ина и сол хатм мекунам, оилаи ман як ҷо кор мекунам, ман бо кор мекунам, ман и чиз мебарам иншоаллоҳ, ба ҳамун орзуҳо мерасам. не ки дар и ҳолатаи фарзандам ман наметавонам просто так ҳаминҷа қарор бишинам, ҳар як сония суратҳои ӯро ва чиҳои видеои ӯро бинам, дирнакӣ бисӯзам, тоқат кунам. занак гирья мекунад, дилша холӣ мекунад. мардак ранги чӯби тар месӯзад. валлоҳ чӣ қадар қинай. бародаро, видеом гарчанде дарозам шида боша, ман мехоҳам дилма дар шумо холӣ кунам. боша ягон тиҷораткор, ҳамин соҳибкор ватанӣ боша, агар хосае барои Аллоҳ мара ҳамин положение биброра, ягон чӣ дар шаҳри Бохтар боша, чӣ дар шаҳри Душанбе, ё як ошхонара дар чима биспора, бигӯя инак зиндагита пеш бар. ба имонам қасам, дигар чӣ бугум, Аллоҳе ки мара имонам додаи ман ба ҳамун қасам мехӯрам, ман суми ҳамура мегардонам. ман дар лубои ҷода гапам ҷавоб мегум, суми ҳамура ман мегардонам. бо зиётиш қати, бо хизматча як умре ки ҳастам мекунам. фақат мара кӯмак кунад ки ман ба ӯ оила ки 1000 сум 800 сум ман наметавонам фарзандам тавобат кунам. ман ақаллан як бор ҳамун чеҳраи фарзанди худам як бор бибинам. орзу дорам бирам ҳамун фарзандам бинам. просто я бисёр аё просто ҳамин чӣ хел бугум, ҳамин танаву маълумати ҳамин одамонро камтар мекуша. барои ҳамин бигем чӣ хел бугум, просто номусам намевардора. аллоҳ шоҳид аст. ба ҳамаш ман қарз ай банкам боша, хайр ку ман хонаву мошин надорам ки биян вақти чида бигирам хонаи мара, мошини мара. ман надорам. ман хонаи падарам дар зиндагӣ мекунам, қади зану фарзандам. просто ҳамин як хонаи нимкулае ки падарам дорад, дасташи нагирам. мегум айбанк камтар метарсам. не ки барои фарзандам ишдам розиам ки анде ман айбанк қарз мекунам, билет мегирам мерам, айбанк қарз мекунам, духтарма личени мекунам. фақат ҳамин нафаре боша ки бо мегум соҳибкоре боша ки мара бигӯяна бобоҷон додар ти ин ҳамин кора пеш барена, чӣ ошхона боша, чӣ точкаи либоса боша. ман дорам дар ҷое ки шиноси дорам ки дар ҳамин Туркия Истанбул бор роҳӣ мекунам. ман қачка мезанам, боршани роҳӣ мекунад точкара. ё ки боша ягон нафаре ки бигӯяд бобоҷон додар ман ҳамин точкара роҳӣ кардам, савдо неста, натунистесам, ман да биспораш, бигӯян ҳамира ман ту да споридам. ман просто так ҳеҷ кор накунам, ҳар моҳ гуфти гапҳо оила киш метавонам. хайр боша ягон тав қачи бо масъулият мекунам. ман ҳамура бе ягон кор ҳеҷ кор накунам, ман маошиш метавам. просто точкаша ман пеш барам. дигар роҳ надорам бародаро. ҳамин истеъдоди тиҷората ман дорам, истеъдоди реклама кардана дорам. пас чӣ хел ман дар инҷа нигаҳ карда бишинам, духтари ман дар уҷа ҷонша ай даст додестай. шояд ки шояд ки ҳамин видеои ман барои баъзеҳо чӣ хел бугум, як видеои беақлияе. ман медонам аввал дар назари худам як просто так як беақлӣ гуфтам, бобоҷон ту беақлӣ, тра дар ин давру замон кӣ ёрдамат мекунад. не ки бо як чиз камтар
дили мара пур кард. Гуфтам ма гуфтам ма Аллоҳи дорам ки иншоалло агар ҳамун соҳибкора фармон битад тамоми ҳамун бойгариша дар кор боша ма дамета. Ман намедонам дигар чӣ бигӯм. Фикр мекунам ҳама гапҳои мара фаҳмидем бародарон. просто охирон боре ки бародарам Ноҷизеза видео кард, гуфт қарздор мара кӯмак мекунен. комментҳои ҳамуда баъзеҳоро дидам, аяму камтар дилам хунак шид ки биё видео накунам. 8 соат ҳамин чиза фикр кам. Не ки ма бо мегӯм ҳеҷка қарздор нестам. Аллоҳ шоҳидад, ма ягон сумма да хайр накунен, ягон танга ма да хайр накунен. ма да ҳичка ягон сум қарзи кӯмаки ҳичка ма да чӣ нестай. танҳо ва танҳо ҳамияе ки аз соҳибкор мара дастгирӣ кина ки то як қоматам рост чидан аи хеле ки бига 2 моҳ пас ё 3 моҳ пас пили мара бигардон. мақсад ки ина бобоҷон додар корта пеш бар. иншаалло ки корот соз шид, суми мара майда майда метӣ. қасам ба имоном мегӯм, бо ма просто ба ҳамин орзум бирасам, фарзанд ма як бор биномай пеш. то вақте ҳамин Аллоҳ кае ки амонат чаҳайма мегира, ма дар хизмати ҳамон одамам. ҳозир ки ҳамин дарде ки дамай ғайри ма ва Аллоҳ ҳичка намедонам. миллион бор такрор мекунам, суми ҳичка мада дар кор нест, тана ҳичка дар кор нест. танҳо ба ҳамин соҳибкоро бираса ҳамин гапи ма. шояд ки медонад ӯ тифли бегуноҳи Аллоҳ сабаб мекуна ки ҳамин навори ма шояд ки да бародарам Исмоил мераса ё ки да бисёре ханом шуна нагирам ки баъд